ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи хонатеҷе. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин аввори имза мо якчанд намуди хонаҳои нав қабул кардем ки пешниҳодтон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо низ хона, замин, мошин, хона, квартира дошта бошед, дар имо WhatsApp сураташо ҳамроҳи маълумотошро кунед, рекламаш мекунем, фурӯштам мегузорем. имрӯз 7 июли соли 2024 1000 рубл дар бонки сихата 120 сомонӣ. ирӯза навор астай. Хонаҳо аз шаҳри Душанбе, тарафҳои Корвон, ноҳияи шаҳринав, хонаи Зур, Беҳад мақсад бо нархи дастрас, шаҳри Ҳисор ҳастай, шаҳри Ваҳдат ҳастай. Беҳад хонаҳои арзон 1-3-4 акада хонаҳо, заминҳои фурӯшӣ дар корай хулас мехаранд. ба хотири пешрафти канали Хонатеҷе навор дар лайк занед, дар канали мо подписатсия кунед, эълона мо сар мекунем дӯстон. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марама занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо сохт саломат бурда мерасонад. дӯстон азиз, тамоми ватсапе ки мондагиам, рақамҳои ватсапи шаҳриёрай дар тамоми шаҳрҳои Россия студентский билет мекунам. ана зан мард синну сол умуман фарқ надора, одами боваринокай марҳамат кунед, бинависен дар мудdat. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Варзов, Чорбуғда қарор дорад. ремонтҳои хона чӣ хел мебинем, бад нестай. се комната ки масоҳати 6 сотиқ замин дорад, бо нархи 250 000 сомонӣ савдо карда мешавад. барои тамос рақамҳои WhatsApp 64 64 занг занед. ҳавли фурӯшӣ срочна 6 сотиқ, се комната, деҳаи Ҷангалак, ноҳияи Варзоб, ҷамоати Чорбуғда қарор дорад. ҳамин тарафо хулас ҷойи хуб, холодильник, мошинаи ҷомашӯӣ дорад, кухни гарнитур дорад. хулас савдо мешавад срочна. касоне ки хонахар аз тарафҳои Варзоб ҳастен, ҳамин акада рақамҳои 64 64 муроҷиат кунед, хонаша рафта срочна бихаред. дӯстон занг занед, масъя кунед, маъқул боша рафта харидорӣ кунед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Корбон рӯпарӯи дуюм дарвозада қарор дорад. $65,000 нархи ҳамин хонаи фурӯшӣ. се хона 60 метри квадратӣ. рақамҳо барои тамос 900 имо ёки 989 WhatsApp доранд. занг зан масъя бигирен. хонаҳо детский хона 380 ба 240, хонаи байнгӣ 280 ба 285, хонаи зал 5 ба 3, калидор 970 ба 110, кухни 425 ба 175, ҳоҷатхона 120 ба 180, бания 175 ба 145. хулас ҳамин хел қарор дорад. чизҳое ки мемонад дар дохили хона савдо мешавад. кондитсионер, газ, кухни гарнитур, ҳамино хулас дар вақти савдо бо ҳамин чизҳо хона савдо карда мешавад. об свет камбуд надорад, савдо мешавад. 1.5 сол пеш мега хонара ремонтша кардем, аслан 2 сол пеш хонара сохтагӣ ҳастанд. нашод масъалаи об свет камбуд надорад. дар наздикиш мактаб, балниса ҳаста. ино 1 километр мақсад разница доранд. сон савдо карда мешавад срочна бо нархи $65,000 бо муомилаи хубам дорад. касоне ки конкретни харидор ҳастен, ҳамо акаҳо занг занед, масъя бигирен. дом 5 этажа мега. хулас ҳамин хел. ассалому алайкум бародари азиз, мега ма дар хона дар Кӯрай аз тарафҳои ноҳияи Сино боша мегирам. ҷӯйбодом, ноҳияи Рӯдакӣ бо тарафҳои ҷӯйбодом, ноҳияи Сино, маҳаллаи Душанбе ду боша мега. мақсад хона мехарам наздики стансия поёни Балхдам боша мегирам, пеши роҳ да боша. хуласига бача азиз, касоне ки доранд марама рақамҳои +7 927 занг бизанед, ҳамин ака хонаи шуморо мехара. срочна акада хонаи фурӯшӣ дар Кӯчдагай барои мо эълонда гузоштем. бародари азиз, нафарое ки хона дорен акада занг бизанед, срочна мехара.
фақат амун нафаре ки хона ҳамин тарафо дорен хӯшай ҳаматон беҳуда нороҳат шо накунен. Яка мега салом алейкум мадам, хона дар кора аз ноҳияи Данғара даруни район боша, мега хонаи заминӣ боша то 150-200 ҳазор сомон боша мехарам. ватсапмда марамат занг бизанен, рақамҳои +7 926 да метавонен дӯстон муроҷиат, касоне ки то 150-200 ҳазор сомон ами тарафҳои ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Данғара тарафи районаш боша, мега хулас занг занен, ма хонатона чикор мекунам, мехарам, мега дӯстон азиз. Яка мега ассалому алейкум мадам, хона дар кора аз Норак боша, духонага боша ё ки хонаи заминӣ боша, аз даруни райони Норак боша то 250 ҳазор сомона мехарам. рақамҳои ватсап +7 977 ватсапшон ё ки Россия прямой занг занен, илтимос срочно дар кора, мега хулас хонамон дар кор. касоне ки мехоҳед хона дар кор шумодан, мо метавонем гам бардоро чо кунем, рекламатон кунем, нафаре ки доран зангтон мезанад. дӯстон азиз, мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, хонаи назди ҳавлигӣ, деҳаи Истиқлол 15 қарор дорад, гардиши Ленинград, ана ҳамун тарафо бо нархи 340 ҳазор сомонӣ савдо карда мешавад. об свет дорад без камбуд, ду комната, масоати 10 сотиха, бениҳоят масоат чи калонай, хонаe ки ами ҳолат да ҳавлиш ҳамвори фасон хушрӯ. ватсапшон рақамҳои 3444, анҷомхона, ҳаммом, ҳоҷатхона дорад. хонара сохтагӣ соли 2015, ду комната, ҳати калидор дорад, дар хоб калидор дар байни дараму дохили хона, хулас комнатаҳо, хонаҳо 5 ба 3.5, об свет дорад, водопроводам дорад, камбуд нест, боз оби ҷӯйбор ҳам ҳастай, мактаб, масҷидам ҳастай. дӯстон азиз, мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ, анаи хонара тамошо кунен, беҳад хона, хонаи зур, хонаи замонавӣ, срочно савдо карда мешавад. ноҳияи Шаҳри Нав, деҳаи ҷузъи Болода қарор дорад, масоат 10 сотих, хонаҳо 10 хонага, ана ҳамин проекти замонавӣ, ҳавлӣ ҳамвор, стяжка кардагӣ, баъдан бениҳоят, яъне ки проекти хуби замонавӣ, чойлоби калон, дарахтҳои мевадиҳанда савдо мешавад бо нархи 1,250,000 ҳазор сомонӣ. 1,250,000 ҳазор сомон меган, просто хона зурайда, тамошо кунед. ватсапшон 4911, ватсапи дигари 6053, ахираш об ва свет камбуд надора, мега без проблема ҳай. мактаб балнисашам қарибай, масҷид, аптекаву магазиношам қарибай, пеши хонадай. хулас кредит дода намешавад, мақсад беҳуда чи нороҳат шо накунед, ака кредит метен наметен, ин хеле вариант хати пешниҳодон накунед, меган срочно нархаш 1,250,000 ҳазор сомонӣ, боз камтарак муомилаи хубам дора. ремонтҳои хона бад нест, фасони хушу люкс ҳамаш, евроремонт фасон, хулас қонуну қоида. занг бизанен, касоне ки харидори конкретни ҳастен, ҳастан нафаре ки мақсад сум доран, 1,250,000 ҳичи вода хулас нест. дӯстон азиз, зангатка чахчахка бигенеша ба хотири пешрафти канали Хонатеҷе. ҳамин навори мада агар битонен ҳозир лайка бизанен, дар комментария нависен ки Хонатеҷе ба пеш. хубиш ҳам ки подписатсия кунен, подписатсия баъдан шумо аз хонаҳои наве ки мо мақсад навор мекунем хабардор мешем. бачаҳо азиз,
мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри ваҳдат деҳаи истиқлолда қарор дорад. ҳамин маҳаллаи истиқлол фикр мекунем ки нав набошад, беҳад ҳамҷа хона бисёр рӯй мекунанд. 4 комната масоати 6 сотиха, шаҳри ваҳдат, деҳаи истиқлол, 178 000 сомон нарх ки боз савдои хубам мекунанд. дӯстон азиз, ватсапшон 96 96 да метавонен занг бизанен, маъқул боша хонара бигирен, бо кирпичи пухта хонара вардошанд. гирдаш забор ҳолати хубда қарор дорад. хонаи фурӯшӣ, шаҳри ваҳдат, деҳаи истиқлол, 4 дар хона, 6 сотих, ҳамом дар даруни хона, хулас сохтагӣ, ремонти фасон, яъне ки замонавӣ кардагианша, коробка просто. дӯстон занг занен, масъала кунен, бигиренша маъқул боша. мегузарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри ҳисор, автовокзал районда мега, савхози 50-солагида қарор дорад. дорои як меҳмонхонаи калони 7/4, масоати 8,5 сотиха, бо нархи $51,000 савдо карда мешавад. хона просто бачаҳо дар ҳамин пеши раҳ терраса калон савдо мешавад. $51,000 каси мегирад барои бизнес кардан, пушти хона магазин мекунен, аптека мекунен, чӣ коре мекунен. хулас ҷои беҳтарин, ҷои обдор, гирдаш маҳкам ба семинблок, участкаи 4кунҷа, об свет камбуд надорад. ҳамаи ҳуҷҷатош без проблема, қонуну қоида. якта меҳмонхонаи калон дорад. алишам мешавад ба квартира, хонаи этажа дар Душанбе, яъне ки даруни шаҳрда боша. хулас алишам мекунем, хеле ба нарх $51,000 амрикоӣ. масҷиду мактабу мағозаву беморхонаву садиқи аптекаҳо ҳамаш дар наздаш қарор дорад. назди автовокзал район. дар такси савхози 50-солагӣ мақсад мешинӣ. хулас ҳамон наздикиёшда қарор дорад. ҷои мошингард ҳаматарафа рӯпарӯи вада забор да қарор дорад. магазини орду равғанда хулас қарор доштааст. маълумоти пурраша бачаҳо рақамҳои 40-40 занг занен бигирен. чӣ қадar ки мо да маълумоти хеле аниқ дақиқ нарасид, ҳар хел нависам, ба ҳамин хотир бо камтар ами нашоти маълумотош ошибка кардем бачаҳо, то ҷое ки роҳимон кардан хондем шумода. хулас бо занг бизанен, ҷои беҳтарина бачаҳо азиз, пеши раҳи терраса, ҳама тарафа қонуну қоида. ҳай бо худотон масъалат кардам, бигиренша. лайкора занен, дар канали мо хонатиҷа подписатсия кунен, наворда ҳатман ва ҳатман лайк занен ба хотири пешрафти канал. ад души дастгир кунен. ҳамин фақат касоне ки хонахар ҳастед, навораи моро аввалша тамошо кунед, фикр мекунед, бурд мекунед. ҳолати меша хонаҳои арзон роҳимон мекунанд. шумо иншоалло даргузор мешавед. навори мо хонатиҷа тамом мешавад. касоне ки чизе ки барои фурӯши реклама дошта бошед, рӯй кунед дар ватсап, дар имо, ки дар аввал, дар охир навор мондагиай мо пешкаштон мекунем, яъне ки рекламаи мардум мекунем, хулас фурӯхта метем. лайкор ҳама вақт бизанен, аддуши поддержка кунен, рӯи ки нафаре ки хонахар ҳастанд канала тавсия битен. беҳтарин канал баъди шумо кушодагем. хулас дӯстон азиз, боқӣ даромои худ то навори байна худтон ҳисоб кунед. бо шумо бод хонатиҷа бо якчанд намуди хонаҳои арзан дар хизмати шумо. боқӣ даромои худо навори байна далчи тамошо кунед. майли хайр дӯстон азиз.